тоҷикистон байни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ягона кишвари камбизоат ва садақахӯр боқӣ мондааст. омодагии ҳукумати тоҷикистон ба нишасти сарони кишварҳои минтақа дар душанбе. таъсиси марказҳои мутобиқшавӣ барои муҳоҷирон дар Русия. гирдиҳамоиҳо барои то 58 солагӣ паст кардани синни бознишастагӣ барои занон дар Қазоқистон. давоми моҳҳои январ-июли соли ҷорӣ ба тоҷикистон аз 56 кишвари саросари дунё ба маблағи ҳудуди $83 миллион кӯмаки башардӯстона ворид шудааст. тавре агентии омори ҷумҳурӣ бо истинод ба хадамоти гумруки тоҷикистон хабар медиҳад, аз рӯи арзиши кӯмак ҳиссаи аз ҳама бештар бо 39.6% аз арзиши умумии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико кӯмак кардааст. 28.7% садақаро ба Тоҷикистон Чин додааст. аз арзиши умумӣ 4.9% кӯмаки ба Тоҷикистон шударо Ҷопон додааст. ҳиндустон 6%, Шветсия 2.7%, Русия 3.7% ва ҳиссаи кӯмаки Ӯзбекистон 1.9% мебошад. арзиши кӯмаки дар зарфи 7 моҳи имсол ворид шуда аз нишондиҳандаи ҳамин давраи соли гузашта $33 миллион зиёдтар буда, шумори кишварҳои мададрасон низ 4 адад зиёд шудааст. давоми моҳҳои январ-июли соли 2021 ба Тоҷикистон аз 52 кишвари дунё ба маблағи ҳудуди $50 миллион кӯмаки башардӯстона шуда буд. ёдрас мешавем, ки Тоҷикистон байни 30 давлати камбизоати ҷаҳон қарор дорад, ки барои ин кишварҳо аз давлатҳои нисбатан рушдёфта кӯмак пешбинӣ мешавад. байни кишварҳои пасошӯравӣ Тоҷикистон ягона давлате боқӣ мемонад, ки тибқи таснифи Бонки ҷаҳонӣ аз рӯи сатҳи маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳарсари аҳолӣ дар сафи кишварҳои камбизоат қарор дорад. дар ин кишварҳо маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳарсари аҳолӣ камтар аз $1026 мебошад. дар соли 2021 маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон ба ҳарсари аҳолӣ $886 ташкил дода буд. тибқи маълумоти агентии омор, аз рӯи натиҷаҳои соли 2021 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳурӣ ба $98 миллиард و 900 миллион сомонӣ, ҳудуди $8 миллиард و 800 миллион баробар шуда, то 1 январи соли 2022 шумори аҳолии доимии кишвар ба 9 миллион و 934 ҳазору 400 нафар расид. ҳоло аҳолии Тоҷикистон зиёда аз 10 миллион мебошад. эмомалӣ раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, дар бораи таъсиси комиссияи вижа барои ташкили нишасти сарони кишварҳои минтақа дар Душанбе қарор имзо кард. бар асоси ин тасмим дар пойтахти кишвар панҷумин нишасти машваратии раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва ҷаласаи навбатии шӯрои сарони кишварҳо муассисони хазинаи байналмилалии наҷоти Арал баргузор мешавад. дар соли 2021 Туркманистон мизбони раисҷумҳурони кишварҳои Осиёи Марказӣ буд. имсол анҷумани сарони кишварҳои минтақа дар Қирғизистон баргузор шуд. мавзӯъҳои мулоқот хеле гуногун буда, аз сиёсат то тиҷорат, фарҳанг ва сайёҳиро дар бар мегирад. президенти Русия Владимир Путин аз таъсиси марказҳои мутобиқшавӣ барои муҳоҷирон дар реҷаи озмоишӣ пуштибонӣ кард. игор Баринов, раиси Оҷонсии федералии умури этникӣ, пешниҳод кардааст, ки чунин марказҳо таъсис дода шаванд. ин стенограмма дар вебсайти Кремл нашр шудааст. дар ин марказҳо мардум метавонанд бо анъанаҳо, урфу одатҳо ва фарҳанги Русия шинос шаванд, кӯмакҳои ҳуқуқӣ ва равонӣ дарёфт кунанд. нахуст чунин марказҳо дар чанд минтақаи озмоишӣ ифтитоҳ мешаванд. раисҷумҳури Русия дар шарҳи ин пешниҳод изҳор дошта, ки шаҳрвандоне ки вориди Русия мешаванд, бояд қонунҳои Русияро донанд ва риоя кунанд ва расму русумро эҳтиром кунанд. гузашта аз ин муҳоҷирон бояд барои зиндагӣ дар Русия пеш аз сафарашон дар ватани худ омода бошанд. Путин афзуда, ки мақомоти Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон аз ҳоло омодагии худро дар ин самт изҳор кардаанд. дар як қатор минтақаҳои Қазоқистон гирдиҳамоӣ барои то 58 солагӣ паст кардани синни бознишастагӣ барои занон баргузор шуд.
نصف روزی 29 август در میدان نوروزی شهر چیمکент یک گروه زنان تظاهرات برپا نموده طلب کردند که سن پیرانسالی بالا برده نشود. مخالفان بالا بردن سن بازنشستگی برای زنان میگویند تا سن 60 سالگی کار مشکل تر می شود. همچنین برای یک زنی از 50 ساله بالا کار یافتن الکی مشکل است. همین گونه تظاهرات در شهر چیمکент نیز حدود 1 ساعت ادامه کرده بعد از آن شرکت کنندگان پراکنده شدند. راهپیمایی با مقامات موافقه شده با دوامناکی اعلان شده 2 ساعت در نزد بینای حکومت ناحیه الماتی شهر اکتوبر نیز نصف روزی به وقت محلی آغاز شد. حدود 50 زن در اکتوبر گرد هم آمدند. در جای حادثه پلیس و ماشین های خدمتی، ماشین های یاری تعجیلی نوبتدار بودند. تفاوت این گرد همایی از اقدام های مشابه قبل در آن است که شرکت کنندگان آن این دفعه مسئله نقض حقوق کنستیتوسیونی خود را مطرح می کنند.